салом алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хусро. имрӯз як навгуниш дигар давал берес, яъне ман онро ба шумо нишон медиҳам, яъне ки ворид мешавем дохили тарифи, хоб, яъне калкулятор тарифи, яъне ҳамин чиз нав шудагиай, нав кардан ҳамин системаро медоред. фарз кардем категорияам набор мисол категориятон чизе ки боша. Категориятон мақсади ҷа бояд ки шумо указывад ки набори яъне мисол набор декоративни косметика, яъне категорияи мо ки ҳастай, мо аз склади маркетплейс ки кор мекунем, размери коробкаам 15, мисол 14, висота 8, яъне ҳамира мемонем, уже баъди ҳамин метавонем ҳисоб кунем, яъне навгунӣ кардагием. Бинед ҷа агар времяи доставкатон дур боша, чанд қадр дер баред, агар ҳамин фоизое ки дар поён комиссия за доставка қимат чидан мегирад, яъне чанд қадр тез боша, яъне аз рӯи правила ҳамин 22.5% мегирад дар поён. Агар чанд қадр соате ки шумо дер ки карден, мисол дер ки боша соатон, яъне комиссиятонро зиёд гирифтан мегирад. Дидед поёнда комиссия, яъне времяи доставкатонро бинед чанд қадр тез бошад, ҳамон қадр ба шумо комиссия кам мегирад. Ба ҳамин хотир яъне ин чиза ба назар гирдем. Пункти дигар, яъне ки упрощёнии система налогообложения аз шумо ки 6% ки аст, инам ба назар бигиред, дар ин ҷо монед галочка. Агар бортон кор боша, монополия боша, ягон чизи дигар, метавонед нархоша монед, нарх чанд сум себестоимост, ҳама инора ба шумо расчитывать мекунад мета, яъне шумо убитка мебинед, фоида мебинед, залал мебинед. Фарз кардем мо 567 рубл мефурӯшем, расходмон 320 рубл примерно, яъне мебинем мода чӣ ҳисобот мета, яъне ки цена за товар ҳамин қадар прибыл, яъне ки 8% прибыл мемонад. Инҷа нишон медиҳад ки вақте нав подключат кардем, бо инструксияшам мегӯяд чӣ кор кардан дар кор, чӣ кор кардан дар кор нест. Хоб, яъне вақте ира дидед, шумо инҷа логистикатона ҳисоб мегирифтед. Агар шумо яъне иноро пур накунед, шумо чиста логистика нишон медиҳад. Ман назад мекунам, изменить параметри, хоб, яъне сам визу, склад, объем, нархоша убрат мекунам, нархош ки лозим нест, нархоша намемонам, ҳисобот мекунам, яъне мара бенарх, яъне ки ҳисоб мекунад ки яъне логистика, чиста расходи логистика, яъне 38 рубл логистика мегирад. Хоб, ҳамин чиза ба назар бигиред, яъне ки эҳтиёт кунед ки дар ҳисобкитоби фурӯш шатан нахӯред. Аллоҳ нигаҳбонатон, дар паноҳи Худо бошед.